салом ба ҳамаатон мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ баъди таваққуфи зиёд бо хабарҳои ҷадид баргаштем. Умедворам писандатон меояд. Рафтем. маркази байналмилалии тадқиқотҳои варзишӣ рӯйхати футболбозони қимматтарини дунёро тартиб додааст. барои аввалин бор исми ду футболбози беҳамтои ҷаҳонӣ Месси ва Роналдо дар даҳгонаи рӯйхати мазкур нестанд. акнун оҳиста оҳиста исми онҳо аз баъзе рӯйхатҳо кур мешавад. мақоми аввали рӯйхати мазкурро футболбози фаронсавӣ Килиан Мбаппе бо нархи 259,2 миллион евро ишғол кардааст. баъди ӯ Раҳим Стерлинг бо 194 миллион меистад. хулас Роналдо ва Месси дар қатори топ 10 футболбозони қимматтарини дунё нестанд. имсол бовар кунед аз хабари шум шунидан хаста шудем. кадом расонаи иттилоотиро накушои гап сари кадом масъалаи фоҷиабор меравад. боз ҳам фоҷиа. шавҳари 23-солаи модари Неймар Тиаго Рамос бо дастони буридаи пур аз хун ба беморхона афтидааст. медонед ӯро ки задааст? ҳамсараш, яъне модари 52-солаи Неймар Надин Гонсалвес. чӣ гап аст? дар мо як гап аст ку кампир туро чию шавҳар чи бишин дар хона худо гуфта. хулас ҳамсояҳояшон гуфтанд ки як замон садои кампир баланд шуд ва онҳо миёни худ баҳси калон доштанд ва ин хел давом карду. ногаҳон мошини ёрии таъҷилӣ омада падарандари Неймарро ки аз Неймар 5 сол хурд аст ба беморхона бурданд. охир модари Неймарро бинеду шавҳарашро. ба фикри шумо дар ҷанги як ба яки онҳо кӣ ғолиб мешавад? ман ба Надин хола овоз додам. ин бачаро ҳама метавонад зада. коронавирус барои ҳама дарс шуд, вале фикр мекунам на барои ҳама. одамони бадбадии худро идома медиҳанд. мегӯянд ку дарё ба маҷрои аввалаш бармегардад. хулас боз гап сари Неймар. ин дафъа трансфер ягон дахолат ба ин хабар надорад. дар замони пандемияи коронавирус бешубҳа одамони даст ба хайр зиёд шуданд. дар Бразилия низ ҳамин хел одамони доро ба нодорҳо кӯмак мекарданд. дар ҳамин миён гуфти худамон кадом як аҳмақ аз номи Неймар мехостааст аз давлат пули калон бигирад. яъне чӣ хел? он шахси номаълум аз куҷои гувоҳномаи шахсияти Неймарро дар Бразилия ёфтааст ва аз барномаи кӯмак ба шахсони гирифтори коронавирус истифода бурда ҳуҷҷатҳоро ба ҳукумати Бразилия пешниҳод гардонидааст. он шахс қариб ба орзуи худ расида ки журналистон хабар ёфтанд ва дар ин бора бо Неймар мусоҳиба карданд. Неймари бечора аз ин чиз тамоман огоҳӣ надоштааст. ниҳоятан намояндагони ҳукумати Бразилия ба журналистон гуфтанд ки аҷиб ин буд ки Неймар ҳеҷ гоҳ ба ин барнома таваҷҷӯҳ надошт. мо намедонем ин корро кӣ кардааст. охири кино ҳамин ки шахси бад ба орзуяш нарасид. Лука Йович боз ба беинтизомӣ роҳ дод. ӯ бори дигар қоидаҳои карантинро вайрон кард ки пеш аз ин ду маротибаи дигар вайрон карда буд. пештар дар Испания ва бори дигар дар Сербия баҳсҳо доир ба вайрон кардани қоидаҳои карантин аз ҷониби футболбози дастаи Реал Мадрид Лука Йович дар расонаҳои иттилоотӣ зиёд буд. ба ӯ чанд маротиба огоҳӣ дода буданд, вале мегӯянд ки одам иваз намешавад. ин навбат Лука Йович бо дӯстонаш бе ягон эҳтиёткорӣ ба истироҳат машғул аст ва ин фароғати худро дар Инстаграм гузошт ва зери ин аз шарҳҳо манфӣ буданд. кор то ҷое расид ки аз беинтизомии Йович саҳифаи расмии Реал Мадрид хабар дод. он ҷо дида мешавад ки Йович пои латбардоштаашро бастааст. Лука Йович ҳоло дар Реал аз худ маҳоратеро ки мухлисон интизор буданд нишон надодааст, вале бозингари Реал аст. Конор Макгрегор овозадор карьераи варзишии худро ҷамъбаст кард. ин бори сеюм аст ки Макгрегор аз минбари баланд аз хотимаи фаъолияташ сухан мегӯяд, аммо вобаста ба вазъият боз бармегардад. аз ин рӯ ба фикрам ин хабар барои он ҳангома нашуд ки мардум дигар ба Конор бовар надоранд. ӯ дар саҳифаи худ суханони зиёд навишт. аз суханони ӯ хулоса карда мешавад ки дар атрофи ташкилоти размии UFC ба истилоҳ мафия хеле зиёд аст. ӯ мисол овардааст ки ман бояд бо Андерсон Силва рақобат мекардам. онҳо ба ман гуфтанд ки Силва камтар сину солаш рафтааст. ман гуфтам ки Силва ситораи варзиши ММА аст. ҳар кас бо ӯ рӯбарӯ шуда наметавонад. боз бо худ фикр кардам ва гуфтам ки агар ман Силваро занам ҳамашон мегӯянд ки як мӯйсафедро зад. ҳама ин гапу калочаҳо дар бадам зад. рақобатҳоро тамошо мекунанд тамоман аҷиб нест. бемухлис ин гуна барномаҳо маънӣ надорад. аммо UFC дар ҳамин вазъият иқтидори худро нишон додан хост. ин худнишондиҳӣ аст. беҳтарин рақобатҳо ба бадтарин намоишҳо табдил ёфт. хулас ман рафтам, гуфтааст Конор Макгрегор. рафтани Конор агар охирин бор бошад, пас бояд қоил шуд ки 70% мо UFC-ро бо Конор шинохтаем. Конор равад обурӯи UFC ба пурагӣ ҳам набошад. андаке коста мешавад. пас як варзишгари бузургро мо дигар дар Октагон намебинем.
боб арум пешбарандаи кори боксчии машҳури филиппин Мэнни Пакьяо дар як суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст ки ман дирӯз бо Пакьяо суҳбат кардам, ӯ нақшаи президенти Филиппин шуданро дорад. Арум гуфтааст ки Мэнни Пакьяо ягона президенте мешавад ки боксчӣ бошад. Ман ӯро занг задам ва ӯ ба ман гуфт ки боб, ман нақша дорам ки номзадии худро дар интихоботи президентии Филиппин дар соли 2022 гузорам. Агар ман ғолиб шудам, мехоҳам ки ту дар бари ман бошӣ, гуфт боб арум. ин гуна корҳо мешаванд. Масалан, Ҷорҷ Вея ки дар дастаи Арсенал футболбозӣ мекард ва соҳиби тӯби тиллоӣ низ буд, акнун президенти мамлакати Либерия аст. Худо барораш диҳад. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.